агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 26 августи соли 2024 дар бораи ошкор шудани боз ду ҳолати тасарруфи маблағҳои шаҳрвандон барои омода намудани шаҳодатнома бар эвази билети ҳарбии носолим аз ҷониби як корманди ҳарбӣ дар шаҳри хоҷанд хабар дод. бино ба гузориши маркази матбуоти агентӣ, дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ муайян карда шуд, ки Абдуллоев аз 12 август соли 2020 то 24 январи соли 2022 дар вазифаи мутахассиси ба қайдгирии мизи ҳарбии корхонаи давлатии истифодабарии манзили соили чапи шаҳри хоҷанд кору фаъолият намуда, дар давраи фаъолияти корияш дар асоси маслиҳати пешакӣ бо шаҳрванд Абдуллоев ва моҳи марти соли 2020 бо роҳи фереб ба боварии шаҳрванд А даромада, аз ном бурда бо баҳонаи ба набираш омода намудани шаҳодатнома бар эвази билети ҳарбии носолим ҷамъ маблағи 12 000 сомониро талаб карда гирифта, мин баъд бо мақсади амалӣ намудани қасди ҷинояти худ бо истифода аз техникаи компютерӣ шаҳодатнома бар эвази билети ҳарбии носолим аз 24 ноябри соли 2020 таҳти рақами 007016ро бо роҳи сохтакорӣ омода карда, ҳуҷҷати бараълу қалбакиро ба шаҳрванд А дастрас намудааст. ғайр аз ин, меафзояд агенти Абдуллоев кирдори ҷинояткоронаи худро идома дода, моҳи май соли 2024 бо шаҳрванд И шиносоӣ пайдо намуда, ба охирин худро ҳамчун корманди комиссарияти ҳарбии вилояти суғд муаррифӣ карда, аз ном бурда бо роҳи фиреб барои омода намудани шаҳодатнома бар эвази билети ҳарбии носолим ба номи бародараш И ҷамъ маблағи 10 000 сомониро талаб карда гирифта, ба манфиати номбурда ягон амали муайянро иҷро накарда, маблағи зикри шударо ба эҳтиёҷоти шахсияш тасарруф намудааст. худи Абдуллоев ва шариконаш барои шарҳи қазия дастрас нестанд. ояди ҳолати мазкур нисбат ба Абдуллоев ва дигарон бо моддаҳои 247 қисми 2 бандҳои А, Б, В, Г ва 340 қисми 2 бандҳои Б, В кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, баъди анҷоми тафтиши пешакӣ парвандаи ҷиноятӣ барои баррасӣ ба додгоҳ ирсол карда шуд. ба Абдуллоев ва шариконаш бар асоси ин банди қонун ҷарима ва ё то чанд соли зиндон таҳдид мекунад. вале таҷрибаи додгоҳҳои Тоҷикистон нишон медиҳад, ки аксари мансабдорони бо ҷиноятҳои коррупсионӣ ба даст афтода дар ниҳоят бо пардохти ягон ҷаримаи рамзӣ халос мешаванд. бисёриҳо мутмаинанд, ки чунин ҳукмҳои сабук дар эвази пораҳои вазнин ба додрасҳо ва дигар шахсони зиддахл ва ҳалкунанда ба даст меоянд.